ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони азиз, подписчикои муҳтарам, ака дударо бародари азиз, мардум, ҳама каса созен хубен, худованд доим усол бошен. ирӯз 21 ноябри соли 2023 навор беҳад мошинои зур галтага бачаҳо. Фақат пачкан качас вай видеора 720 дамонен, подписатсия кунен, зангулачаро ба 3 дамонен, дар як ҷо бишинен ба ҳазур навора тамошо кунен. беҳтарин мошиноҳо барои реклама имо WhatsApp, хона, мошин, замин, квартира, телефон, аппарат, компютер, велосипед, трактор, комбайн ва дигаро барои фурӯши реклама боша. Агар роишка реклама шакин бача азиз, ҳатман по-братски наворда лайкора бизанен, меҳната қадр кунен. мо шумо мегоем бародар азиз, шумо гуфта навор мекунем. Лайкора бизанен. ирӯза навор дорем. Opel Astra F, Vectra A, Astra H, Lexus, Nissan Premier, Vectra A, Daewoo Lacetti, Daewoo Matiz, Volkswagen, Toyota. Хулоса навор танҷи бадай дар комментария нависед аз кадом маркаи мошин шумо дар мақоле мо ҳам мошина мемонем. Бародар азиз, эълон аз ҳар мекунем, тамошо кунем. Фақат якум мошини фурӯшӣ бародар азиз, қабул кардем Opel Astra F дар кузофи хечбек. мошин пони даронаш тозак хушрока дӯстон азиз. солаш 1992 меганша. нархша 23000 сомон гуфтестанд. суруғаш ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. касоне ки Astra F хари қызиқ ҳастен, рақамҳои Тоҷикистон барои связ гирифтан ё ин ки WhatsApp рақамҳои Русия доранд, метавонед занг за оиди мошин маълумотро бигирен, аз номи канали Далел Официал гап занен. бо иншоалло ягон сикаткатон мекунад бача азиз. солаш 92 ҳамис аст. яъни нафарое ки харидори қызиқ ҳастен занг занен, беҳуда занг зан нороҳатшон накунен. ҳамаи шумо бародар азиз, хоҳиш лайкотонро бизанен, дастгирӣ кунен. иншоалло мо баъри шумо наворои ҷолиб пешон мекунем. касоне ки аз TikTok, Instagram дестем моро хушбаволтон, дар YouTube поистен Далел Официал шабкаи сирх канали мой бачаҳо. ҳам хеле мошинои зур мондагем, кас дар мақолаи маълумот кунем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F солаш 1995 дӯстон азиз қабул кардем. мақсад барашон пешниҳод кардем. солаш 1995 айни ҳол дар Панҷакен қарор дорад, бо нархи 34000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ кор мекунад. кузов хечбек, объем мотор 1.6 литр, коробкаш механика. мошин 100%, документош 100%, ходовой 100%, балоном 100%. айб надора, люк дора, фақат шаҳрда гаштагиаи мошинега газ бензин ба як кнопка кор мекунад. мошин 100% экономични кардагианша, краскаи хуб. ами як мошинда чӣ хеле гидаркор мега, ҳамаш ҳастай. бигем мешава мақсад. муомилаи хуб дора, қати одамои хуб. соли мошина 97 кардагианша, мехари ҳай карда мегарди. фақат ҳамин қадар мақсад маълумот бародар азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra H солаш 2008 сол дӯстон азиз. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 70000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳолати мошина қайд кардагиан созай. объем мотор 1.6 литр, кузов универсални, бензини холӣ қати мошина ҳаракат мекунад, коробкаш механика. срочна фурӯшӣ. Opel Astra H Caravan нав омадагиаи вагонай, мотор 1.6 бензин холӣ, кондитсионер дорад 100%, автопилот, датчик, дата электропакет, д калид запасной, ҳуҷҷати 1 сола дорад. савдо дар пеши ҳами Astra H ки худотон дар рӯи экрани телефону компютеро дидестем бародар азиз. маромат кунем, бо худотон занг за оиди мошин маълумотҳои муфассалша бигирен. мошини фурӯшии чорум бародар азиз. Toyota Camry солаш 2012. ҳамин састаяни мошин танҷи бадай бародар азиз. сӯзишвориш гибрид. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 145000 сомонӣ фурӯхта мешавад. объем мотор 2.5, коробкаш автоматика, срочна тонировка, документаш пара 1 сола ҳастай. наворои шумо дар маъқул боша, мақсад арзиши лайк, комментария хуб дошта боша бача азиз. ҳамон лайкҳое ки дар пештон мондагиай,
ҳамун лайкора бизанен, моро дастгирӣ кинен. Иншоалло мо ки хурсанд шудем, бари шумо мошинои мақсад ки ҳамун сенои нормалия пешниҳод мекунем бародаи азиз. Як рӯз пас, ду рӯз пас мо бари шумо навор мекунем. Дар комментария силкаи канали AutoTV канали мо ай кас да маъқулай дар оҷам навор мекунем. Дар омада подписака бикунен ша. Мошини панҷум дӯстон азиз. Daewoo Matiz солиш 2010 айни ҳол дар Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. Бо нархи 28500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Мошин тозак, хушрокай, объем мотор 0.8 литр, коробкаш механика. Мотор ходовой коробка 100%, мақсад 1000% амга хато намекунем бачо. Просто камакак ами лакш сухтагия мега офтобда. Нархи ахираш хоб 28500, варианти алиши надоро. Адресаш Спитамендай, мақсад ҳамун тарафҳои Хуҷанд, ноҳияи Спитамендай ёки шаҳри Спитамендай мо намедонем бародаи. Худотон боз занг зад пирсенша, маъқул боша агар мошина рафта бихарен. Мошини навбатӣ Volkswagen Passat дӯстони азиз бари шумо пешниҳод кардем. Солиш 2005 айни ҳол дар душанбе қарор дорад. Бо нархи 45000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузов седан, краскаи сиях, мотор 1.8 литр, автоматика. 12345 км пробег. Хоб салон кожа, краскаш хиштвак, радной, мақсад сухтагӣ, задагӣ надорад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 5 та баллони нав мега, мақсад 4 та тега чӣ мега запасной. 5 та баллон нав, кондитсионер, салон кожа, дарои электропакет, хулас ҳамаш қонуни қоида кайгай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Савдо дар назди ами Volkswagen Passat болои капот. Маромат кинед. Мошини навбатӣ бародари азиз, Mercedes-Benz S-Class солиш 1994 бо нархи 26000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 3.5 литр, автоматика. Пробегша дидестен дӯстон азиз, 11111 км. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гарани состоянии зураи ходовой нав, баллонош нав, срочно алиша мешавад. ягон каравани простой бошагар, мақсад варианти алиши дорам. бо худотон вариантҳои дигаша пешниҳод кинен. маъқул шавагар ягон сумтон метан у тарафаш кори шумо бародари азиз бипирсенша. масъалаи лайкора дар пештон мондагия бепулай бачаҳо. ҳамин лайкотона бизанен, иншоалло навор автоматик паҳн мешавад. мошинхаро мехаранд, мошинфурӯшо мефурӯшанд. мошини навбатӣ бародари азиз, BMW 3 солиш 1999 дар истарафшани Бостонӣ қарор дорад. бо нархи 40000 сомонӣ фурӯхта мешавад. подписчикои Бостонӣ гуфтам, истарафшанӣ ҳастанд. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан. касоне ки ай филмҳои туркӣ омагиен, мақсад дар болои койкатон ховтон набара бачаҳо. брения ои хиника бихӯрен, далш тамошо кунен. беҳтарин мошини мондагӣ. коробка передачи механика, срочно мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. состоянии нағзай хулоса. мотор 100%, коробкаш 100%, ходовойшам мақсад 100%. харидори қызиқ бошен агар ами BMW хари хуб бошен, ами рақамҳои 918 аз номи канали Далер офисиал занг занен. бо қад шумо камтар муомилаи хубам мекунам бародари азиз. мошини навбатиро бинед ака. бениҳоят мошини зур бари шумо ҳами Toyota пешниҳод кардагем. солиш 2005 дар Бохтар қарор дорад. бо нархи 50000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, краскаи сафед, мотор 1.5, автоматика мошин. срочно автомобил фурӯхта мешавад. мошини Япония, мотор 100%, коробка передачи 100%, аккумулятор нав 100%,
сентра замок. хулоса мошина мебини дам мегирӣ, ҳай мекунӣ, мегарӣ. фақат маълумотҳои иловагиша мақсад худотон бо занг мезанед, мепурсен. ӯ қадар русиям хуб намедонем ки бихонем бачаҳо. хулоса состояние мошина қайд кардан созай. 50,000 дошта бошӣ, занг шуда бара бигӣ. мошина навбатӣ Chevrolet Lacetti бардорӣ. солиш 2005. айни ҳол дар ваҳдат қарор дорад, бо нархи 37,000 фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузов седан, мотор 1.8 литр, 19000 км пробег, коробкаш механика. бардор азиз, мошин ягон камбуди лишни надорад, масъала намехӯрад, дуд намена. мотор коробка чётка кор мена, алишам мешавад, срочно сум дар курай. касоне ки нарх хати мехарен бо сум 37,000 ё ин ки вариантои алишира худотон пешниҳод кунед. караван дорен, хечбек дорен, дути дорен, чизе дорен, надорен, мақсад занг занед рақамҳои ами 116 мошинотон пешниҳод кунед ки суматона барен битен, мошина барен документка бигирем. бардор азиз, мақсад ҳамиқа мо бари шумо пешниҳод кардем. рости ба ҷои шумо бо шумо аввал лайкора мезанам бардор азиз, чунки ами бародарам мегӯм меҳнат мекунад. ҳар рӯз 15 дона 14 дона мошин монданам осон нест бардор азиз. хулоса ягам лайкора бизанен. ваз 21099 солиш 2004. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 18000 фурӯхта мешавад. нигоҳ чӣ хел тоза хушрокай мошин. сӯзишвориш бензини холӣ кузов седан, мотор 1.5. мошина пробегаш хеле ак буда, 123456 км, коробкаш механика, мошин 100%, мотор 100%, коробка 100%. мақсад камбудӣ надорад, ягон чизи кӯҳна ҳам надорад, ҳамаи чиза навай ай Москва овардагиям. ҳамиқа маълумот хулоса бари шумо бардор азиз. худотон занг зад пурсем бо. мошина навбатиро бинед аку. Hyundai Avante солиш 2010. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 87000 сомӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ кузов седан, мотор 1.6 автоматика. вагони истеҳсоли Корея, мақсад аку иҷанасагаги вагони Корея. хадавои пешқафо 100%, маслаш нав, 1 сола ҳуҷҷат. ягон ҷо алишидаги неста, ягон ҷош старт-стоп заводскои мошин тайёрай, қонуну қоидаш қатӣ. мешини худаш мерава мошин автоматика. хулоса ҳолати мошина хулоса қайд кардан ки созай бо нархи 87000 сомонӣ нархша пешниҳод кардагам мефурӯшенша. бензини холӣ кузов седан, ӯ тарафша худотон мепурсем бардор азиз. состояниш созай. мошина навбатӣ бардор азиз, Lexus IC солиш 2007. айни ҳол дар душанбеи хидмон қарор дорад, бо нархи 79000 сум фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ кузов седан, мокри асфалт светиш, объем мотор 2.5 автоматика. рости дар баъзе ҷоҳо ашифка мекунем, як звон то мехӯра, ҳамира ба назар мегиранд ки бародар гап зад наметонӣ, мисол навор накӯ. мақсад ҳамон нафарои кам хеле гапора менависен, хушбаҳолтон. ака шумода маъқул набошад, тамошо накунем бачаҳо. мо хизмати халқ даем. нафаре ки аз канали мо мошин мефурӯшанд, ақаллан дар WhatsApp нависен, раҳмат бародар бигин, иншоалло розием бачаҳо. ҳар як наворда 5-6 та ай канали мо савдо мешавад мошин. ба худо қасам ятш намегӯяд ки бародарҷон гап нест, раҳмат. ина хитон фикртона бигем бачаҳо азиз. маълумотои мошина нависем бардор, Lexus IC солиш 2000 маромат кунем. бо хитон занг зад пурсен, маъқулша рафта харидорӣ кунем бачаҳо азиз. мошина навбатӣ бардор азиз, Opel Vectra A солиш 1990. айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад, бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ кор мекунад, кузов седан, мотор 1.6, коробкаш механика, пробег 24435 км. айни ҳол мошин дар Хуҷанд қарор дорад, балонош 80%. краскаш кам беш кор дорад бардор азиз. худотон дестен болои капотша. моторш 1.8 гуфтан. состояние мошина хулоса средняя, да, миёнай. ака намегӯем ки мошин полни қонуну қоида кардаган, ҳамиқа маълумот. ака солша бинам, солшам 90 ёхи.
амғили аму бобои май ва фикрам аму тарафҳои хуҷанд мерен. Касе ки маъқул боша агар барен бо бихаренша оиди мошин гап занен, нарх наво тоғри гирифт. Иншоалло бо хуб мешавад, соҳиби мошина мешавам. бардор азиз, мошини фурӯши навбатӣ Nissan Primera солиш 2004. касоне ки амин навбарои маро то охира тамошо карданд, дар комментария нависен 3 та 5. мақсад мо мефаҳмем ки амин ҳастаи нафарое ки амин навбарои маро аввал то охира тамошо мекунанд. Nissan Primera солиш 2004 дар куллоб қарор дорад, бо нархи 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини газ дар кузов хэтчбек. Хай краткаш десен. Объем мотори 1.6, пробегаш 3000 км. Мумкин ки моторша иваз кардаган. Дӯстон азиз, коробка передачи механика. соҳиби мошин Акай Шариф. ҳамин ҳолат ҳамин састани фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ. мақсад лайкҳоро намонда бошанд, лайкҳотон намазанед, навор ба вақт мерасад. то навори бадани худтон эҳтиёт кунед. бачаҳои азиз, навори маро ҷад кунед. дар комментария ссилкаи канали навай дар омада подписаться кунед. ассалому алайкум.